хушбахтона дар охири асри 20 баъд аз фурӯпошии давлати абарқоҳи Иттиҳоди Шӯравӣ он орзуи омули беш аз ҳазорсолаи халқи тоҷик ҷомаи амал пӯшид ва 9 сентябри соли 1991 Тоҷикистон истиқлоли давлатӣ ба даст овард. ва дар муддати як сол қариб буд ки он ҳадияе ки ба мо шуда буд қариб аз даст медодем ва баргузории иҷлосияи таърихии тақдирсози 16 шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон ба таърихи навини Тоҷикистон имрӯза саҳми асосӣ гузошт. ва хушбахтона дар ин иҷлосия марде ба сари давлат омад ки бисёр марди нотарс, далер, ҷавон ва барои ба эътилоъ овардани вазъи сиёсии он вақтаи ҷумҳурӣ барои давлати нав сохтан дар ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр заҳмати зиёде кашид ки ин шахс албатта имрӯз асосгори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. агар ҳамин иҷлосияи 16-ми таърихи тақдирсоз баргузор намегардид, имрӯза давлати тоҷикон, имрӯза фаъолияту пешрафти давлат амри маҳол буд. ва маҳз ан ҳамин вакилон ҷамъ шуданд ва ба чунин хулоса омаданд ки бо як иҷлосия баргузор карда шавад. ва ин иҷлосияи таърихӣ аз 16 ноябри соли 1992 то 2 декабри соли 1992 дар қасри арбоби шаҳри Хоҷанд Босонӣ баргузор гардид ки дар ин ҷо 23 масъала муҳокима гардид ва яке аз масъалаҳои муҳим ин интихоби раиси ҷумҳури он вақта, қабул намудани парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон соли 20 ва дигар масъалаҳо буд. ва албатта иҷлосия ҳамаи мо шоҳид будем чӣ хел тезу тун мегузашт. ҳатто рӯзи якум иҷлосия вақте ҷамъ шуданд на ҳама розӣ буданд ва аз рӯзи дуюм фаъолияти иҷлосия оғоз гардид ва бисёр пешниҳодҳо шуд. аз 208 нафар вакиле ки он вақт буд 196 нафар иштирок доштанд ва иҷлосия баргузор гардид ва ҳар як рӯзи иҷлосия як рӯзи қаҳрамонии махсуси миллати тоҷик буд, чунки вазъият ноором буд, вазъияти сиёсӣ ноором буд, ягон мақомотҳои давлатӣ қариб ки кор намекарданд ва Тоҷикистон дар вартаи ҳалокат буд. ва пешниҳод карданд ки ба вазифаи раиси шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб гардад, пешниҳод гардид. ва ягон шахс, такрор мегӯям, ягон шахс қудрат пайдо накард ки ба ин вазифа худро пешбарӣ намояд. танҳо ва танҳо бо пешбарии вакилони минтақаи Кӯлоб раиси вилояти он вақтаи Кӯлоб Эмомалӣ Раҳмон ба вазифаи раиси шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардид. ва албатта ин як интихобе буд ки то ҳанӯз мо ҳис мекунем ки агар ҳамон вақт ҳамин интихоб намешуд, вазъи ҷумҳурӣ чӣ мешуд, инро касе намедонист. ва ин касро интихоб карданд, ба сар минбар баромад ва аввалин суханоне ки пешвои муаззами миллат баён карданд, гуфтанд ки ман аввалин ки ба шумо сулҳ меорам, дуюм масъала гуфтанд ки агар то охирин гурезаро ба ватан барнагардонам, худамро ором ҳис намекунам. ва албатта ин суханони бисёр таърихӣ буданд ва дар таърихи навини Тоҷикистон бо хатҳои заррин сабт гардиданд ва ман натиҷаи 33 соли соҳибсолро мо мебинем ки ин марди бузург, ин абармарди дунёи сиёсат Тоҷикистонро ба то куҷо овард.